Саҳари рӯз шид, и духта ҳоля майхол нахестасте. Арӯс? Арӯс, арӯс, ҳақ сиҳбодакат бихрае, намехезай хобаш. Ҳа, холаҷон, чӣ мегуфтен? Ай саҳари рӯз қатиқ арӯс, арӯс, арӯс гуфта дод задестен. Ягон корм доштен? Ягон кор доштам? Раҳмат, раҳмат. Саҳари рӯз шид, миёни ман кузала кузала рафтам, ҳавли павлира руфтам. Ти изо намекашӣ? Саҳари барвақт хати бихезӣ, говмова биҷӯшӣ, ҳавлиёра буруй, як чояк бикунӣ, бугӯи хола бихез, бихӯ. Раҳмат, раҳмат. Безор кади хатаму говмолот. Мемонӣ хоб кунем? Тоба кадаме, як зана калон изо намекаша қатаму говмоло ҳавлиш хати. Ферӯза, арӯс, ту ба мана дод мезанӣ ва гап мезанӣ? Тез бира, либосакота ҷамъ ки, бира гумша хонаи оча. Агар не, ба суду судбозӣ бишаваку, ман та айхона шарманда када сирд менам, лапоткашапа када сирд менам. Хез, гумша айхона. Мера, мера, тоба кам, худо, ман бачата гирифтам ё ки хита? Мера, ҳози мерам. Ҳамон ду пакет тангиам дорам, ҷамъ мекунӣ, мерам.